Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикони канали Автолайф ва он бародароне ки айни ҳол моро тамошо доранд. Бо шумо ва дар хизмати шумо ҳастам ман Суҳроб ва ин канали Автолайф аст. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз мо бародаро дар бораи растамошкаи мошинҳо дар Тоҷикистон барои шуморо як камтар маълумот метем. Бародарони азиз, дар навори имрӯза мо ба расмиятдории мошинҳоро, яъне чӣ хел мошинҳо дар Тоҷикистон растамошка мекунанд, барои шуморо гап мезанем. навро то охира тамошо кунед ва худатон бештар маълумот мегиред ва бинед ки ба Тоҷикистон мошинҳои аз кишварҳои назди Балтика, Олмон, Амурати Муттаҳидаи Араб ва Кореяи Ҷанубӣ ворид карда мешавад. солҳои охир мошинҳои аз Америка дар бозорҳои фурӯши Душанбе низ пайдо шудаанд. ширкатҳо ва соҳибкорони инфиродӣ асосан мошинҳои тамғаҳои Opel, Mercedes, Hyundai, Toyota ва дигар намуди мошинҳоро ворид мекарданд ва солҳои охир бошад тамғаҳои Kia, BMW, Skoda ва дигар моделҳои нав ба мо маълум гаштанд. Тоҷикистон дар соли 2008 авҷи воридоти мошинҳоро аз сар гузаронд. Он вақт ба Тоҷикистон тақрибан 95 000 мошин ворид карда шуд. аз он вақт ҳаҷми воридот ба таври назаррас коҳиш ёфт ва дар соли 2016 он ба андозаи 80% тамоман фурӯ рафт. аксари мошинҳое ки ба Тоҷикистон ворид карда мешаванд солҳои 90 ё нимаи аввали солҳои 2000 истеҳсол мешуданд. аз 27 январи соли 2018 ҳукумати Тоҷикистон қарореро имзо кард ки воридоти мошинҳои истеҳсолӣ то соли 2005 ба кишварро манъ мекунад. қарори қабулшуда 15 феврали соли 2018 эътибор пайдо кард. соли 2019 дар Тоҷикистон меъёри боҷи гумрукӣ барои воридоти баъзе мошинҳо 5-10% афзоиш ёфт. бародарони азиз, навро то охира тамошо мекунед ва худатон бештар маълумот мегиред чӣ хел мошинҳоро растамошка мекунанд дар Тоҷикистон вобаста аз солашон аст ё ин ки аз рӯи объёми мотор ва худатон бештар маълумот мегиред. ва айни ҳол ба Тоҷикистон танҳо мошинҳои аз соли 2006 боло растамошка карда мешаванд. чунки бисёри бародаро то ҳол дар комментариҳо менависонанд ва ба ман ҳам занг мезананд, мегӯянд ки чӣ хел растамошка мешаванд мошинҳо. имрӯз дар навори имрӯза пурратар барои шуморо маълумот метаҳем ва хоҳиш мекунем бародаро ки касое ки бори аввал дар канали мо ҳастанд ҳатман дар канал обуна шавед ва лайкҳоро дар видео дариқ надорен. ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем ва ҳамаи шумо бародаро хуб медонед, мумкин ҳастаи одамое ки намедонанд ай 2006 боло дар Тоҷикистон мошинҳоро растамошка мекунанд ва мошинҳое ки ай 2006 поён ҳастанд 2002-2003 ба Тоҷикистон роҳ дода намешаванд ва растамошка чӣ хел мешавад ва нархи растамошка чанд сум ҳастай. бисёри бародаро ҳаминро мепурсанд. бародаро инахтон ози ма гап мезанам, хай мумкин бифаҳмед. растамошкаи мошинҳо ай 2006 то 2010 мешавад аз рӯи объёми мотори мошин ё аз рӯи соли мошин. ва бинед, мошини шумо агар солаш 2006 боша, объёми мотори 1.6 простой, анамира растамошкаш мешавад аз рӯи солаш 2006 боша, агар мешавад растамошка аз рӯи соли мошин. ва агар мошин боша солаш 2007, объём 3.5 мешавад растамошка аз рӯи объёми мотори мошин. аз ҳамада саволе ки бисёр бародаро дар комментария менависонанд, мегӯянд ки мо агар мошина $10,000 бихарем, чанд сумда растамошка мешавад. бародарои азиз, бинед ки вай фарқ надорад шумо чанд сум мехарен намехарен, ҳар як мошин дар хадамоти гумрук нархнома дорад ва аз рӯи ҳамин нархнома растамошка карда мешавад. ҳар як мошин нархнома дорад вобаста ба давлатҳо истеҳсоли кадом мошин аст. анамира шумо бародаро хубтар ба назар бигиред. ҳар як мошин вақте ки шумо ба Тоҷикистон медорорен ва винкоди мошина мезананд, истеҳсоли кадом давлат аст мошин ҳамаш бароварда мешавад ва ҳар як мошине ки истеҳсоли ҳамин давлатҳо аст, бисёртар хумонда аз ҳамин Корея меоранд, аз Дубай меоранд, бо дигар давлатҳоам меоранд мошин, аз Россия ҳам. аминҳо ҳар як давлат, ҳар як мошин аз рӯи солаш, аз рӯи объёми мотораш нархнома дорад дар хадамоти гумрук. аз рӯи ҳаминҳо ҳисоб китоб мекунанд мошини шумо растамошка
кардан метиҳанд. ва бисёри бародарон маро мегӯянд ки хайтина намегӯй ки соли мошина 2006 объёмш 1.4 ҳамин сумаш чанд мешавад. Агар пример набигирем, агар мошини 2006 объёми мотори 1.6 мумкин 8000 9000 сомон дар растамошка шавад. Пример наша мумкин аз ин да арзонтар шавад ё ин ки аз ин да қиматтар шавад. Ма барои чиш мегӯям ки бисёри бародарон мегӯянд солаш 2006 1.6 бошад, яъне 4-5 ҳазор да мешавад. Не, мумкин аст ҳамин 8-9 ҳазор сомон да 2006 яъне ки растамошка шаванд. Барои пример наша ман гуфтаистам. Хоб мошиное ки аз соли 2010 то соли 2021 имрӯз гап мезанем инҳо чӣ гуна растамошка мешаванд. мошиное ки аз соли 2011 то 2021 инҳо аз рӯи соли мошин растамошка мешаванд. вобаста ба истеҳсоли кадом давлат ҳастанд, аз рӯи ҳамин растамошка мешаванд. ва ҳамин ҷадвале ки дар хадамоти гумрук ҳаст, бинем бародаро ки яъне ки мегирем Россия, Федератсияи Россия, мошиное ки Россия мебирояд НАВАЗ 2107 Приора дигар мошинҳо, инҳо нисбат ба дигар давлатҳо 10% арзонтар ҳастанд. ва Тоҷикистон бо 5 давлати ҳамсоя яъне ки додугирифт дорад. агар мошини шумо истеҳсоли ҳамин давлатҳо бошад 10% яъне аз нархи дигар давлатҳо арзонтар ҳастанд. масалан Россия, Ӯзбекистон, бо якчанд давлати дига ҳам ҳастай. аз замин агар шумо мошинотона аз ҳамин давлатҳо агар шумо мошин биёрем ба Тоҷикистон 10% арзон мекунанд. баъд як саволи дигар бародаро ки бисёри он нафарон нависонданд ки тракторҳо, мошинои ана калон яъне калон ҳаҷм инҳо агар солошон куна бошанд яъне растамошка мешаванд. ва бинем бародаро ки ҳамин мошинои трактор боз ина чӣ мегӯянд мехлапат ана ҳамин мошинҳое ки инҳо ба хоҷагӣ дар кор ҳастанд, инҳо новобаста аз солашон ба Тоҷикистон дароварда мешаванд. пар надорад соли 90 95 ҳастанд, инҳо дар корӣ ҳастанд, яъне ба ягон хоҷагӣ яъне растамошка мешаванд. анамира бародаро шумо хуб ба назар бигирен. бисёри он нафаро ба ман занг зан гуфтанд мо ака трактор меёрем, леки солошон ана кунатар ҳастанд. инҳо растамошка мешаванд ва растамошка ҳамин тракторҳо, ҳамин мошинҳои калонҳаҷм яъне мошинҳои калон арзон ҳастанд. аз он ҷумла ҳамин тракторҳо ҳамин тракторҳои агар шумо тракторҳои соли 2017 биёрен ё 2018-19 гӯем арзон аст. бесум ҳам гӯем мешавад, қариб арзон ҳастанд. ҳамин солҳои навш агар шумо биёрен ба Тоҷикистон растамошка инҳо арзон ҳастанд. вақте ки мо дар мошинбозори набисёр мегардем, мошиное ки нав меёранд растамошка кардагианд ва ман якчанд аз амонҳоро пурсидагӣ будам. аз он ҷумла якта Toyota Verso буд, рости гап солаш 2008 буд ё ин ки солаш 2008 буд. гуфтам ака амира чанд сум дар растамошка карди? гуфт ки 4500 сомонда, яъне ки Toyota Verso Corolla Verso солаш 2008 буд, 4500 сомонда растамошка шидагиам. ва хулоса бародаро ҳар як мошин яъне ки нархнома дорад. аз ҳамин хотир аки ма нархҳои онҳоро намедонам, миёрен хитон дар ҳамон ҷа проверка мекунанд аз рӯи винкоди мошин, растамошка карда ба шумора метиҳанд. ва боз як чизи дигар, як чизи муҳими дигар дар он аст бародаро ки ҳастанд мошиное ки дар хадамоти гумрук яъне ки дар нархнома нестанд. аз он ҷумла якчанд бародар аз хитои мада мошин равон кардан. рости ҳамин номҳои ҳамин мошино яъне китайски мошино ҳастанд, инҳо дар ҷадвал нестанд. инҳоро чӣ хел растамошка мекунанд? шумо меёред мошина дар гумрук ва аз рӯи ҳуҷҷатҳои мошина пешниҳод мекунед, аз рӯи ҳуҷҷат яъне ки ба шуморо растамошка карда метаванд. аз рӯи ҳуҷҷатҳои мошин нархи ҳамин мошина муайян мекунанд ва ба шумо растамошка карда метиҳанд. як саволи муҳими дигар бародаро ки бисёри подписчикон нависонданд ки ака мо метавонем вақте ина биёем ба Тоҷикистон ана ба ҳамин номро бе растамошка як чанд моҳ бигардем ва боз ба ҳамун Россия аст ба кадом давлате ки бошад ба баргашта равем. мешавад. пеш бародаро дар айни ҳол ҳозир ина раҳо маҳкам аст, пештар одамо меомаданд
як муддамоз то 3 моҳра дар Тоҷикистон ба ҳамун номро мегаштанд ва боз гашта ба ҳамун ҷову маконшон мерафтанд. ва бинед ки бародаро ҳамин ҳам вақте ки шумо меоед ба хадамот аз ҳамуҷа як разрешение метавонанд шумода. ҳамин ҳам нахнома дорад. намедонам ростӣ ҳар моҳ чанд сими меспорен гаштан мегиред. шуморо ягон кас ғамам наметад, ягон кас корам надорад. ва то 3 моҳра ҳар моҳ рафта ана пулаш аз споридан мегирен. метавонед дар Тоҷикистон озодона гаштан бигирен чанд моҳе ки буфоратон. ва агар бародаро ва агар як чиза шумо ба инобат бирен вақте ки як моҳа шумо разрешение мегирен пулаш аз споридагӣ ҳастен, аз ҳамин агар мегзарад шумо рафта яъне ки бо асари нав шаҳрнома намебанден ва шумо боз болои ҳамин ҷарима мебанданд. аз ҳамин хотир нафарое ки меоянд дар Тоҷикистон ба номерҳои Россия аст ё ки ягон давлати дигар аст мегарден, ҳатман ҳамин чизҳоро ба инобат бигирен. бо агар бародаро ягон саволи иловагӣ доштагӣ бошен, ягон саволе ки шумо намефаҳмен, ҳатман дар комментария бинависонем бародаро. бо ман кӯшиш мекунам ки рафта барои шуморо ҷавоб биёрам ва бо як видеои дигар мекунам барои шуморо пешкаш мегардонам, чунки дастгириҳои шумо ҳаст ва ман кӯшиш мекунам ки чӣ хабар чӣ навигаре ки оиди мошинҳо мешавад барои шуморо сари вақт пешкаш бигардонам. аз ҳамин хотир мо ҳам таги 151 000 подписчик даҳем миннатдории худамро ба ҳар як шумо мерасонам бародаро. ин ҳама бо дастгириҳои шумо ҳастаем.